инак тарзи харидорӣ бо киви кошелёк. Метавонем барои оғоз ба сайти киви ворид шуда, албатта тариқи компютер хеле удобно мебошад, хеле тариқи компютер сода мебошад. Барои ҳамин ман аз бисёри вақт аз компютер истифода мебарам, чун харидори нав низ аз тариқи компютер мекунам. Албатта агар шумо аз телефон харидорӣ карданӣ бошед, тахмин ҳамин амалҳо ба якдигар монандӣ доранд. Яъне ба кошелёк ворид шудем, барои дидани баланс рақами телефон инҷо баланс мебинем, метавонем инро маҳкам кунем. Хуб, яъне мо ягон чи харидорӣ карданӣ шудем, интихоб кардем ва аз ин қисм барнома аз мо хоҳиш мекунад, ки мо тариқи пардохтро интихоб кунем ва инҷо чӣ мебинем? Ҳаст якчанд намуна: Робокасса, Яндекс, Юнити ва Ампей. Ба ман одат кардаам аз Робокасса мегирам, чун инҷо ман метавонам ҳам тариқи киви ва ҳам тариқи Яндекс денгӣ харидорӣ карда бошам. Пахш мекунем отправить. Баъди оне ки отправить кардед, сайт ба шумо мегӯяд, ки кнопкаи оплатитро интихоб кунед. Кнопкаи оплатитро интихоб мекунем ва мегузарем ба саҳифаи пардохт ва аз инҷо чӣ мебинед? Ҳоло дар мир истодааст ё виза, яъне тариқи карта, мо интихоб мекунем киви ва инҷо нишон медиҳем рақами телефонамонро. Яъне аз инҷо интихоб мекунем кишвар, давлат, яъне Тоҷикистон. Рақами пурраи телефони худро медарорем ва дар поён метавонем нишон диҳем ба кадом почтаи электронӣ мо мехоҳем квитансияро қабул карда бошем. Интихоб мекунем оплатить ва мегузарем ба саҳифаи киви. Хуб, аз инҷо кошелёки шумо кушода мешавад, яъне ҳамин баланс, ҳамин суммае ки аз шумо ҳозир гирифта мешавад. Оплатить интихоб мекунем ва ба телефони шумо код равона мешавад тариқи SMS ва агар шумо приложенияи киви истифода мебурдошед, пуш уведомление мебарад. Яъне код омад ва мо кодро медарорем ва продолжить. Чун кодро даровардем, пардохт қабул шуд ва ба сомонаи Робокасса метавонем баргардем ё аз ин саҳифа бароем. Ба сомона баргаштем. Агар мо ҳоло почтаро бинем, тариқи почта мо ба почтаи мо мактуб бо квитансия омадааст. Маълумот, яъне маблағ қабул шуд. Барори кор дӯстон.